телефон бигӣ аксияра гап занам. Салом алейкум мардум, ҳама каса сӯзаи хубен. Телефони X7B 828 хати Redmi Note 13 Pro барои шумо то охири моҳи ноябр дар аксия мондагем. Телефони Honor X7B 828 памят дорад. Телефон боша 6000 мАч батарейка, 108 мегапиксел асноной камера, расветкаи сабз ва сиёсат, корпус пластмасс, пайдаст намемонад, матви, ҷои зарядонак бошад Type-C, ҷои колонка ва ҷои наушник дорад. Телефон бошад 90 ГГц экранаш кор мекунад, бошад асноной камера ва фронтални камераш бошад. Оз ман шумо нишон метавам. Ана иш бошад фронтални камера 16 мегапиксел фронтальный камераша. Телефон бошад 90 ГГц экранаш нигоҳ кунед чӣ хеле бад кор мекунад ва дар дури коробкаш бошад 33 ватта 35 ватта бистра зарядка дорад. Дар 1 соати 10 минут айнол то сода пур мекунад ва дар нархи 12990 рубл метавонед харидорӣ кунед. Телефони Honor X7B ра памяти 828 ва барои заказ кардан номеро дар рӯи экран. Телефони дигари бошад телефони Honor Redmi Note 13 Pro 856 ирам бошад то охири моҳи ноябр дар аксия рафтаиста то 3 ноябр бача успед ки харидорӣ ки телефони бақват фақат мо дар аксия мемонем. ва ҷа бошад ҷои зарядонак Type-C, ҷои колонка барои управлят кардан техника ва ҷа бошад колонка iPhone боло ва ҷои наушник 200 мегапиксел асноной камера, фронтальни камераш бошад 16 мегапиксел. Телефон бошад 120 ГГц кор мекунад, то гирон шако ягон тиш гирон набуда барои нишон додан. ва телефон бошад 5000 мАч батарейка, дар дури коробкаш бошад 60 ватта бистра зарядка дорад ва дар рӯш пилёнка заводской ва чӣ дорад, як дига чихоли сиёҳ дорад. Барои заказ кардан номеро дар рӯи экран ва дариҷа бошад адреси мо метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зелёный, дариҷа бошад Real Aviasa. Агар шумо билетҳои бовардино дар кор бошад ба ҳама самтҳои рӯи дунё караши билети арзон и 100% боварӣ қатъӣ метавонед дар номерои рӯи экрандагӣ 925 371 0388 Акай Ҳусейн шумо дар WhatsApp ҷавоб метаҳад. шумо сурати билетона равон мекунед. Айси бошад Акай Ҳусейн шумо дар билетона электронӣ равон мекунад. ва агар ки мисол яхе одам боварӣ надоранд, агар ки адреси мо маданӣ бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зелёный, магазин Риафон. хоҳи телефон, хоҳи билет метавонед ай магазини мо харидорӣ кунед.